ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои крамада роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст як квартираҳои фурӯши арзон аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Бухтар ва аз хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ҳисор, Ваҳдат, Ҳисор, Рӯдакӣ, территорияи Фархор, территорияи Кулоб дӯстони азиз ва территорияи Турсунзода, Ёбон ва дигар тарафҳо ҳастанд. ҳам хона ҳастанд, ҳам квартира, ҳам замин ки ай соҳибошон мо қабул кардем, пешкаштон мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари наздики аз киҷо ба шумо хона, замин, квартира дар кор аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем ва курси имрӯза бошад 123 сомону 5 дирам бошад. навор аст мегӯям маромад рафтем. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт, ноҳияи Фидавсӣ, поёни Корбон, кӯчаи Гравза дӯстони азиз, ҷои беҳтарин доми нав ва ремонтҳои замонавӣ. духонага квартира ҳастад ки дар 5 ошона қарор дорад ки 55 квадрати метри 70 доми 7 ошона аст дӯстони азиз. духонага квартира дар 5 ошона 55 квадрат доми 7 ошона аст. об свет доимӣ аст дӯстони азиз. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, кондитсионер, телевизор ва мақсад ки стиральни машина ҳама чи обшим дорад. ҳамин мақсад ки бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад, яъне ки бо инаша чизи чораша бо қатъи соҳибаш маслиҳат мекунем, яъне ки квартира бо ҳамаи чизи чорааш қатъи аст. хоб дар пеши хона бозор, масҷид, дар пеши хона бозор, мактаб, дорухона дӯстони азиз. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100%, кондитсионерам дорад дӯстони азиз, кондитсионерҳои калон майда, телевизорҳои майда ва калон, стиральни машина, термикс ҳамаш ҳастае. яъне квартира ремонтҳои беҳтарини замонавӣ бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. инаша чизи чораша бо қатъи соҳибаш маслиҳат мекунем. хоб нархи квартира мега ҳамаш якҷоя срочнаи 360 сомонӣ аст, бо муомила дорад. нархи квартира 360 сомонӣ аст, муомила дорад. инчунин ҳуҷҷатҳои ҳамин квартира 100% срочна мегӯяд, сум дар кор шуда мегӯяд, квартира фурӯш шуда омода дӯстони азиз, бо ай нархи гуфтаашон муомила ва савдо дорад. якумаш мегафон дастии 65 ахираш, дуюмаш мегафон дастии ахираш 68, инашам кор мекунад, ҳардуш рақамҳои соҳибшуна. нархи квартира 360 мега бо муомила ва савдои хуб дорад. ҷои беҳтарида ҳамаchi дар наздикиш срочна. маромад дигар маълумотошро аз худшон гирен, маромад занг занед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ноҷи Боло. шаҳри Ҳисор, деҳаи Ноҷи Боло. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз ки ҷои беҳтариндай об ва свет доимиай, лаби рӯҳ, дарахтони мевадиҳанда дорад. хоб нархи 1 сотиқаш мегӯяд $4000 мегӯяд соҳибаш, бо муомила ва савдо дорад. ҷои хубе мегӯяд, қитъаи замин мегӯяд, ҷои беҳтаринай об свет доимӣ дӯстони азиз. хоб деҳаи Ноҷи Боло, об свет позитсияни 8 сотиқай, мақсад ки чанд қайх тон мегирен ва бо муомила дорад. хоб прамои рақамҳои соҳибшуна, рақамҳои 918 ахираш 05, кадомтон ки мехарем бештар маълумото аз соҳибашон. шаҳри Ҳисор, деҳаи Ноҷи Боло, об свет, лаби рӯ, дарахтони мевадиҳанда, ҳамаи шароитош қатъи замини хубае. ва шахсоне ки аз аям территория бошад медонанд ки чӣ хел иҷа заминошо чӣ хел қимат астае ва ҷои зури бадае. хоб ягон саволтон бошад, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин фаҳмида, маромад занг занед, бештар маълумотша гирем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регар, дар 4 микрорайон дӯстони азиз, пеши Кохи Нурда. сехонага квартира ҳастае ки дар 4 ошона қарор дорад, 90 квадрати метри, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ҳама чи дорад. ҳамин дар ҳамин навор чизеро ки мебинем мегӯяд бо ҳамаи чизи чорааш мегӯяд мефурӯшад. дар ҳамин навор чизе ки дар ҳамин сурат астае бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад, мақсад ки ҷои хубае. панелни дӯстони азиз хона мақсад ки широки кушод астае. хоб ҳамаш ремонтҳои замонавӣ, мақсад ки бисёр чош мебелҳои оригинал. хоб нархи квартира мегӯяд 380 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад дӯстони азиз ва рақамҳошон мегафон, кадомтон ки мехарен бештар маълумотша гирен. 380 шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон дӯстони азиз, пеши Кохи Нурда. бештар маълумот аз рақамошон, агар кадомида аз ҳамин территория лозим бошад.
ва шумо дар магарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки бораи реклама кардан боша маромад рӯй кунем ва реклама мекунем. Лайкотона фаромӯш накунед гузоред ва навори моро то охираш имкон бошад тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Шодоб рӯ парои бозори Кушониён. дӯстони азиз, ҳамихел маълумотша наистанд. шаҳри Душанбе, деҳаи Шодоб рӯ парои бозори Кушониён. маҳсулоти заминаш не ки 1 соти қай мумкин зиёдтар бошад ва 3 дар хона кардагӣ аст ки ремонто шудааст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хонаи замине ки маҳсулоти заминаш майда, яъне ки дуруни шаҳр ҷои хуба мегад, ҳамаи шароитош муҳайё, об, свет доимӣ ҳастад. ремонт дӯстон азиз надидаси дар навор хай созад. хоб нархи хонаро мега 300 000 мегем бо муомила мешавад ва рақамошо насад мегафон кадоми шумо ки лозим бошад маромад занг заред то қасуми холия мегад алиш намешад ки муомила дорад. шаҳри Душанбе, деҳаи Шодоб рӯ парои бозори Кушониён, 3 дар хона ва 1 сотиқ замин. барҳал бештар маълумот гиред ва навори моро имкон бошад то охира тамошо кунед ва силки навора падилсаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомаҳсудон азиз, 7 километр рӯ парои роҳи автодром. амихел маълумот нависиянд лаби роҳда. мактаби калон садиқ бозор ҳастад. дӯстон азиз, якхонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад, 26 квадрати метр ки маҳсулоти квартира майда якхонагай об свет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин. як ҳуҷрага мегад дӯстон азиз дар 7 километр рӯ парои роҳи автодронда лаби роҳи калон. мактаб садиқ бозор ҳамаш мегад наздикай. хоб нархи квартира мегад 260 000 сомонӣ аст. бо хай мумкин муомила мекунанд ва рақамошон аст мегафон кадоми шумо дар лозим аст маромад занг заред не ки маҳсулатша фаромӯш накунед барое ки 26 мақсад квадрат аст. бештар маълумот аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод, яъне ки Чимтепа дар тарафи мошинбозори кӯҳна болотар. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об ва свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. дӯстон азиз, яъне ки ай 4 сотиқ мегад зиёдтарак аст, 4 аз 14 аст, қариб ки 5 сотиқ ё ки қариб 4 сотиқ 3 дар хона кардагӣ, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, якчанд ҳам дарахтон ва маълумотҳои боқимонда мегад тариқи телефон. хоб нархи хона мегад 280 000 сомонӣ аст, бо хай муомила дорад. 280 нархи ҳамин хона бо муомила дорад. шахсоне ки агар харидор ки бошед ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмида рақамҳои поёмда маромад метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. дӯстон азиз, срочна пеши бозорча. хоб духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад, 38 квадрати метр. 3 балкони майда мегад дорад. 3 балкони майда мегад дорад. дӯстон азиз, центри Шарора мегад, садиқ, мактаб, балниса, бозорча мегад, ҳамаш наздик аст. хоб дӯстон азиз, нархи квартира мегад 210 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. нархи квартира 210 000 сомонӣ, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, пеши бозорча, мақсад балниса ҳамаш ҳаст. ягон саволо иловагӣ, ягон маълумото иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмидан маромад занг занед бештар маълумотша гиред ва агар ягон хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин барои реклама кардан бошад маромад дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp имо дора рӯй кунед, мо реклама мекунем. 885 12 20 маромад рӯй кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, хонаи фурӯшии навбатӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Деҳқонободи Дуда. ноҳияи Ёвон, Деҳқонободи Дуда мамхел маълумот нависиянд. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки долон, баня ва 3 дар хона. дӯстон азиз, хонаи навсохт инам хали проектай. хоб нархаш 180 000 сомонӣ аст, бо хай муомила савдоша мекунед. хона дӯстон азиз хали 100% ранги омода нест. ноҳияи Ёвон, Деҳқонободи Дуда. хоб гирдванаш маҳкам давроза часбондаги ҳастун азиз, немхали хона нархш 180 рақамош аст 30 кадом то ки мехарем бештар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирен. ва дӯстон азиз, аз киҷое ки ба шумо хонаи заминӣ, квартира, замини холӣ, дача чизе ки лозим бошад танҳо дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем аз фурӯшонда ба шумо ҷудо карда пешкаш кунем.
мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст қарор дорад дар шаҳри Бухтар, яъне ки Тецда. Шаҳри Бухтар, Қурғонтепа, Тецда. Духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 48 квадрати метр. Дӯстони азиз, ремонтои хуб аст. Канализатсияи шаҳрӣ дора, свет, об мегад, ҳамаш мега ҳаст. Дӯстони азиз, наздикии бозоре, хай Бухтар медонед, Тец наздики бозор, шаҳри маркази шаҳр. Инам хай ремонто, мақсад ки хай инам хеле састяния. Нархи квартира мега соҳибшон 245 000 сомонӣ аст, мега бо савдо мешавад. Агар мошинам дошта бошед, яъне ки болои мошинтон агар сумамтен ами хелам вариант мегад қабул мекунем, яъне ки мошини созтар боша, болоиш мақсад ки ами хел пур, яъне ки мошин қабул мекунанд. рақамошон аст мегафон, кадомтон ки мехарем бештар маълумотша гирем. Ва дар комментарӣ нависед ки аз куҷо шумо дар хона, замин, квартира ки лозим астаем, мо дар фурӯшандаҳо бисёр рой мекунам. Мо аз ҳамон гуфтагиҳои шумо ҷудо карда гирифта реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорен албатта ва наворад, мақсад ки дар дигар сайтҳо падилшаш кунем. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, ки бо хонааш қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Юбилей. дӯстони азиз, шаҳри Ҳисор, деҳаи Юбилей, мақсад ки аз боло мегад, аз қала мегад болотар аст, яъне ки ай шаҳри Ҳисор аз қалааш камтар болотар аст. об свет мегад доимӣ ай 6 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, ки инам хеле хонаҳои временкача хеле кардаги аст, об свет мегад дора. хай мақсад ки бо маълумотша мегирен, лаби роҳ да мегад, нархш мега 70 000 сомонӣ аст. бо хай чон савдо кунем. ягон саволи иловагӣ, ягон маълумоти иловагӣ бошад, рақамошон аст. намедонам мақсад и билайна тисера 110 кади сар мешавад, ё ки WhatsApp шуда марама дига маълумотша аз худшон гирен срочна. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, боз як квартираи фурӯшӣ аст ки срочна аз шаҳри Турсунзода, ки Рега, 4 микрорайон. дӯстони азиз, духонага квартира аст дар 5 мошина қарор дорад, 56 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. инаш ҳам назди кохи нур дорад. дӯстони азиз, ҷои беҳтарин мега соҳибуш, ҳама чӣ дорад. як хонага ба духонага мега табдил додага. дӯстони азиз, мақсад ки ремонтош бениҳоят зури бад, яъне ки дар навора маълум аст, ҷои беҳтарин, ремонтош қоидавӣ, об свет доимӣ аст. соҳибуш мега дастсрочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. вана, пана, ҳамашиш қоидавӣ, дӯстони азиз, термис дорад. хоб, рақамош аст мегафон, кадомтон ки мехарем бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирем. ва агар шумо дар хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин, ягон аппарат, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки боша барои реклама кардан, марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 20 WhatsApp имо дорам, муроҷиат кунед, мо реклама мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед азиз, ва силкаи навори мо дар WhatsApp имо пазиш кунед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.